салом алайкум ҳамватанони азиз тоҷикистониҳо, кадоме ки забони тоҷикиро мефаҳмад. Якчанд савол доданд маълумот дар бораи супермаркет, ворид шудан ба супермаркет, одобу тартиб дар супермаркет, маданияти харид, умуман савол бисёрай. Ман як ролик сохтам барои одамоне ки супермаркетда намедонанд чӣ кор кунанд, чӣ хел рафтор кунанд ё ки худшонро гум мекунанд. марҳамат, тамошо кунед. Якум бародаро, шумо бояд пакет дошта бошед. Мардуми Европа, мардуми Россия хатишон пакет гирифта мебаранд. Спонтанно беҳуда ҳазорта пакет хонада ҷамъ намекунанд. Баъд пакете ки ин продукта мегирӣ ё коғазе ки дар дуруш продукта мегирӣ, вай кати бурда мусор намепартоянд. Мусор мепартофта ки пакет дига намуди пакета. Дуюм бояд списка дошта бошӣ. Айрӯи списка харид кунед, номнавис кунед чӣ дар кора ҳафташта моҳушта, ман намедонам чӣ хел шумода удобни, лекин вақте ки супермаркет медорои уҷода маҳсулот бисёрай, ҳар чиз фориданаш мумкин аст, ҳар чиз харидан мехоҳӣ. Агар хоҳӣ ки пулат экономна тартиб кати исроф накунӣ, списка кати биё. Дуруни супермаркет да камера хранение ҳастай, ҳамин медрои ай тарафи дасти чапу ё росту михел қутичаҳо ҳастай, дурунушта метавонӣ ту шапката монӣ, метавонӣ сумкаи дастат буда гирамонӣ. Ман намедонам чӣ кати омадагӣ барое ки чизи вазина дуруни супермаркетта гирифта нагардӣ, чизи дастат буда гира монда бад дуро. Вақте ки сумка кати медрои аллакай дилшон дур мерава. номи ҳами корзина ҳастай, телешка ҳастай. Умуман мувофиқи спискатон гирен. Як телешкаи калона гирифта, дурунашта ду дона чиз гирифта изо накашен, ё ки як чиз корзинаи майдара гирифта перегруз карда дасташа нашиканен, баъд шумо да придётся ҳамун шикастаги чизтона пулша платит кардан. Дохили супермаркетда маҳсулотро кушода истифода бурдан ё ки санҷида дидан мумкин нест, нодуруст. Вақте ки кушоди ту бояд обязательно харӣ. Кӯдак кати супермаркет рафтан албатта хуб аст. Вақте ки кӯдак паслушния гапа гӯш мекунад, вақте ки кӯдак аксари кӯдакҳо гапа намефаҳманд, медуроянд супермаркетда як чиза меқапа, вақте ки намехариша вай доду вой када гирия мекунад, худтона нороҳат ҳис мекунед. Илоҷиш боша, агар кӯдактона набаред супермаркет, вай ҳама чиза мегира, мепартояд, меканад, мешканад. Бисёр корҳое ки кӯдакҳо мекунанд, ура маву шумо намедонем вайҳо чӣ фикр мекунанд, чӣ кор мекунанд. Кӯдак хулиганӣ накие бача. Ранги нами духтараки хушрӯ бори шапкатона снимат карда курткатона пеша кушода бигарден дуруни супермаркетда ки арақ накунед. Не арақотона бинётон мечака, не ки он гарм мегардена. Телешка кати бозӣ накунед, телешка да сувор накунед ягон каса, худтонам сувор нашавед, качелик накунед. ҳаёттон да дидагӣ нестена. Вақти харид кардан да аҳамият тенам хеле яга калон када менависанд 99 ҳамай да када болошта менависанд ва 199 рубла. Баъд граммуш да аҳамият тен, килош да аҳамият тен, ва 100 граммуш 199 рубла ва 1 килош 1000 грамм амсан 10 карат қимат меша. ранги мабори сира 100 рубл буда гуфта каса да 1000 рубл платит накунену, нигоҳ када бихаред. ҳамватанои азиз, уже технология пешрафтагия, карта кати платит кунен, самообслуживаниеро истифода барен, ёд бигирен. як танга кати платит накунен, инҷо каса да очира чида мерава. ман ай танга кати платит кардан изо намекашам. ман танга дошта бошам, танга кати ҳам платит мекунам. фикри одамо мада муҳим нест. вақти худтона истифода барен, худтон хиҷолат накунен, ёд бигирен. мо бояд ай дигаро зур бошем, на балки дигаро да падражат кунем. ҳамин зурии маданията пеш рафтанаш ҳамин майда сар мешава. аввал ин чизҳои будагиша мефаҳмӣ, баъд аста ягон чизи нав худат ёд мегирӣ.
пеши касада хитона ба даст бигирен, илоҷиш боша ҳам пеши касада будаги чизо нахаред. Кӯдактона агар илоҷиш боша ҳаракат кунен, нахӯронед. Ростислав взял шоколадку, на сканере просканировал. Вот эта шоколадка, нажал оплатить кнопку. Все готово. Дало терминальный и фискальный чек. Жирни лайка фаромӯш накунед, чтобы дафъаи дигар бо ягон маълумоти нави офта партофтум бинен ва лайк монен ки дига одамои намефаҳмидагиам бинанд. Бо дар бораи чӣ видео карданам комментарияда нависен. Худо агар розӣ боша бо видеоҳои нав пешкаштон мекунам.